Ювентус хост барои харидории Мбаппе 380 миллион евро сарф кунад. Имрӯз мо муфассалтар ин хабарро дида мебароем ва мефаҳмем ки то кадом андоза ин ҳақиқат дорад. Ва ҳамчунин мебинем ки дар атрофи футболбозе ки аллакай ҳозир Месси ва Роналду оянда мегӯянд чӣ рух медиҳад. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии 1xbet мебарояд. Дӯстони мо аз 1xbet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Даро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. Ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. Даромади гап бонусо бо промокоди TOUCHFOOD 1xbet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. Имкониятро аз даст надиҳед. 26 октябр нашрияти туринии Тутаспорт оиди нақшаи Ювентус нақл кард. Маъмурияти Ювентус барои пешниҳоди ҳангомавӣ барои Мбаппе розигӣ дод. Президенти даста Андре Анели розӣ шуд барои трансфери ҳамлагари ҷавони француз 380 миллион евро ҷудо кунад. Тибқи маълумотҳо Ювентус ният дорад барои ПСЖ 180 миллион евро барои харидории Мбаппе пешниҳод кунад. Боқимонда 200 миллиони дигар барои маоши Килиан ва Андоз сарф хоҳад шуд. Агар миқдори андозе ки Италия барои футболбозони хориҷӣ муайян кардааст ба назар гирем, мефаҳмем ки барои он ки Мбаппе дар як сол 20 миллион евро маош гирад, бояд Ювентус 40 миллион харҷ кунад. Давоми 5 соли ба 200 миллион евро баробар хоҳад шуд. Ин девонагист. Ин қадар маблағи калон. Албатта Мбаппе ба ин меарзад. Дар 20-солагиаш Донателло тахаллуси ӯ байни бозингарони ПСЖ аллакай қаҳрамони ҷаҳон шудааст ва дар даста бошад ӯ дар 156 бозӣ иштирок карда 93 гол задааст ва 53 паси головар додааст. Ҳамчунин чанд рӯз пеш рекорди Мессиро зад. Килиан ҷавонтарин футболбозе гардид ки дар Лигаи Чемпионҳо 15 гол задааст. Ӯ ин корро дар 20 солагӣ ва 365 рӯзагиаш тавонист анҷом диҳад. Ювентус ҳамеша омода аст ки тамоми имконияташро дар бозори трансферӣ истифода кунад. Мо мехоҳем тамоми тарафҳои дастаро пурқувват кунем, хусусан тарафи варзиширо, зеро ин барои даста аз ҳама муҳимтарин мебошад, гуфта буд ҷойнишини президенти Ювентус Павел Недвед. Ҳафтаи гузашта Ювентус маҷлиси саҳмиягузорони дастаро баргузор карда буд ки маҳз дар он нақшаи ҷалби 300 миллион евро барои пешрафти даста тасдиқ гардид. Ҳамааш мувофиқ аст. Аммо вақте мо оиди Мбаппе гап мезанем, набояд Реал Мадридро фаромӯш кунем. Президенти дастаи шоҳона Флорентино Перес ва тренери даста Зейнидин Зидан маҳз дар Мбаппе бозингари беҳтаринро мебинанд ва чунин мешуморанд ки ӯ дар оянда метавонад барои ба даст овардани ҷоизаҳо ба Реал кӯмак кунад. Мадридиҳо умед доранд ки Мбапперо тобистони соли 2020 бихаранд. Бошгоҳи шоҳона ҳатто аллакай нақшаи чихел ба Сантьяго Бернабео овардани Мбапперо кашидаанд. Шарти асосӣ имкон надодан барои он ки Мбаппе шартномаашро бо ПСЖ дароз кунад. Шартномаи ҳозираи Килиан соли 2022 тамом мешавад. Дар Мадрид чунин мешуморанд ки гӯё президенти ПСЖ Насир Ал-Хилайфӣ маҷбур мешавад барои пули бисёр ба даст овардан аз трансфери Мбаппе ӯро бифурӯшад. Аниқ аст ки ПСЖ ба Мбаппе шартномаи нав пешниҳод мекунад. Бинобар маълумотҳо тибқи шартномаи нав Мбаппе дар ПСЖ дар як сол 50 миллион евро маош хоҳад гирифт. Шумо метавонистед аз чунин пешниҳод даст кашед. Ва ба ҳар ҳол хотиррасон мекунем ки Ювентус дар як сол 20 миллион евро маош хоҳад дод ва Реал бошад ҳатто барои Криштиану Роналдо дар як сол нахоста буд 30 миллион евро диҳад. Ба ҳар ҳол Реал тамоми корро мекунад ки Мбапперо барои дароз кардани шартнома бо ПСЖ аз роҳ занад. Реал низ пули калон дорад. Перес омода аст ки барои Килиан 400 миллион евро ҷудо кунад. Аҷиб аст, аммо аз 400 миллион 280 миллионашро Реал аз бонк қарз хоҳад гирифт. Албатта Реал якбора 400 миллион евроро намехоҳад пешниҳод кунад. Маъмурияти дастаи шоҳона медонад ки ҳатто бо 300 миллион евро Роналдоро харидан мумкин аст. Худи Мбаппе аллакай барои гузаштан ба дастаи дигар омода дида истодааст ва мумкин ки охирон мавсими ӯ дар ПСЖ бошад. Фикр мекунам ки ман барои якум ё дуюм тағйироти бузургам дар карьерам омода шуда истодаам. Дар Фаронса ман бисёр чизҳоро фаҳмидам. Акнун бояд уҳдадориҳои зиёдро ба дасти худ гирам. Фикр мекунам ин кор дар ПСЖ ё дар ягон дастаи дигар рух медиҳад, гуфта буд Мбаппе. Дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Мбаппе ба кадом даста мегузарад? Вариантҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.